соат дар пойтахт 18. хабари рӯз дар Азия плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. дар кишвар лоиҳаи қонун дар бораи ислоҳоти минбаъда дар соҳаи санҷиши субъектҳои соҳибкорӣ омода мешавад ва дар сурати тасдиқ гардидан аз ҷониби ҳукумат шумораи мақомоти тафтишотӣ аз 26 то ба 22 адад коҳиш хоҳад ёфт. дар ин бора дар ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии ниҳодҳои бозрасӣ гуфта шудааст. таъкид мегардад ки лоиҳаи қонун бо мақсади танзими фаъолияти назорату санҷиши мақомоти давлатӣ, аз байн бурдани ҳолатҳои санҷиши ғайриқонунӣ ё дахолат ба фаъолияти соҳибкорону сармоягузорон аз ҷониби вазоратҳо идораҳои дахлдор таҳия шудааст. дар соли 2021 дар маҷмӯъ беш аз 41 000 санҷиши субъектҳои соҳибкорӣ ба нақша гирифта шудааст ки нисбат ба соли 2020 қариб 2,5 000 маротиба камтар мебошад. идораи сӯхторнишонии ноҳияи Мастчоҳ расман эълон доштааст ки корхонаи пахтаи Музаффарко қасдан оташ зада шудааст. дар ин бора Неъматҷон Идизода сардори идораи сӯхторнишонии ноҳия ба Азия плюс хабар дода гуфт, аз рӯи қазия парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Идизода таъкид кард ки оташсӯзии субҳи 25 октябр дар масоҳати 450 метри мураббаъ дар умум ба корхонаи пахта 46 миллион сомонӣ зарар расонидааст. дар натиҷаи сӯхтор 1100 тонна нахи пахтаи тайёр дар коми оташ монда. сӯхторнишонон тавонистанд танҳо 400 тоннаи онро аз коми оташ наҷот диҳанд. корхонаи пахтаи Музаффарко яке аз азимтарин корхонаҳои коркарди пахтаи ноҳияи Мастчоҳ ва вилояти Суғд ба ҳисоб меравад. додгоҳи олии Парвиз Давлатов яке аз иштирокчиёни парвандаи Мадинаро ба 5 солу 4 моҳи зиндон маҳкум кард. дар ин бора яке аз наздикони ӯ ба Азия плюс хабар дод. Давлатовро додгоҳ бар асоси 3 моддаи кодекси ҷиноятии Тоҷикистон аз ҷумла азобу уқубат, бисёрзанӣ ва расонидан ба худкушӣ гунаҳкор дониста ба 8 соли зиндон маҳкум кард. аммо бо татбиқи қонуни афв муҳлати ҷазои ӯ кам карда шуд. ба гуфтаи манбаъ муҳокимаи гумонбари асосии Латукуби Мадина Мамаҷонова ҳамсари Парвиз Азиза Давлатова идома дорад. боиси таъкид аст ки зарардидаи ин ҳодиса Мадина Мамаҷонова беш аз 3 моҳ боз ин ҷониб дар ҳолати кома қарор дорад. қазия яке аз парвандаҳои пурсарусадое ба шумор меравад ки ба он шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳ кардааст. 16 декабр дар шаҳри Қунияи Туркия бизнес форуми Тоҷикистону Туркия баргузор мегардад. хабар медиҳад сафорати Туркия дар Тоҷикистон дар саҳифаи Фейсбук. интизор меравад ки дар форуми мазкур намояндагони зиёда аз 150 ширкату корхонаҳои соҳаҳои гуногуни фаъолияти хоҷагидории ду кишвар иштирок намоянд. ҳамзамон дар доираи форум вохӯрии дуҷонибаи соҳибкорони Тоҷикистону Туркия дар формати соҳибкор бо соҳибкор баргузор гардида як қатор санадҳои нави ҳамкорӣ ба имзо хоҳанд расид. тибқи умур дар 6 моҳи соли ҷорӣ табодули молу маҳсулот миёни кишварҳо 177 миллион долларро ташкил додааст. ин рақам дар соли 2020 нисбат ба соли 2019 17% афзоиш ёфта 323 миллион долларро ташкил дод. гуфта мешавад ки ба ҳолати имрӯза Тоҷикистону Туркия тақрибан 60 корхонаи муштараки саноатӣ таъсис додаанд. Тоҷик филм ва агентии кинематографияи Ӯзбекистон ба наворбардории филми муштараки ситораи ноаёни коргардони тоҷик Муҳаббат Сатторӣ омодагӣ мегиранд. гурӯҳи наворбардорӣ аз Тоҷикистон аз 15 то 23 декабр барои интихоби ҳайати ҳунармандон ба шаҳрҳои Самарқанду Бухоро ташриф оварда ба рафти наворбардорӣ оғози расмӣ мебахшад. дар маҷмӯъ дар ҳоли ҳозир дар байни ҷонибҳо 3 лоиҳаи синемо мавриди баррасӣ, омӯзиш ва татбиқ қарор дорад. хуб, ин буд нашри ҷамъбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.